дуруд ҳамҷиёрони азиз, чихе мо ваъда кардем мавзуна хонда шогирди мода ки баъди рамазон меоем дар шаҳри Панҷикент коғазоира дар чорчӯбаи қонун медарорем, як корхона кушода метиҳемаш. Вақте ки вақту соаташ омад, мавзунахон занг зад, гуфт устод биёин ака ёрдам кунем ада корхона кунем. Икас омадан назди мо дарс гирифтан, дарси массаж гирифтан, дарси мануалӣ гирифтан, дарси нуқтавӣ гирифтан. Бисёр дасташон рост шудагӣ, ҳозир фаъолиятам уже мекунанд. Анаки ҳозир коғазашо дар чорчӯбаи қонун медурорем. Мо омадем, ҳамин аввал бояд инсон чикор куна? Якум бояд налого шатия. Мо бе ягон таға рост рафтем кумитаи налоги Панҷакент. Дар омадем, моро хушрӯ қабул карданд, озод, хушрӯ документҳоро гирифтанд, ба мо маслиҳат доданд. Анаки кори мавзунахон сар шуд. Ҳамин байнои ҳафтада ёки охирои ҳафтада коғази мо тайёр шава, дар Панҷакент корхонааш кушода мешава. Мо ай вазорати тандурустӣ ҳаракат мекунем, бо давҷа муроҷиат кунем, литсензияша гирем дастати мо, кориш 100% мешавад, як фаъолият кардан мегиранд. Кам-кам меем дар Панҷакент ёрдамаш мекунем, дастгириш мекунем. Ҳар ҷойда ки ҳамин шогирдои мо ҳастанд, ма ба дараҷае ёд метиҳам ки ягон бемории ҳавай хафа намерава. Худо хоҳад шифоша ёфта меравад. Саломат бошед.